салом бачаҳои азиз. Умедворам ҳамаи шумо мунтазири он ҳастед ки мо имрӯз яъне ман, Лолаҷон ва Азиз кадом китобҳоро бароятон муаррифӣ мекунем. Салом ҳамсолони азиз. Офарин ба ҳар дуи шумоён. Хеле баодоб ҳастед. Одоби саломро риоя мекунед. Албатта мебинам ки омода ҳастед барои китоб хондан. Ҳамин тавр не? Ҳамин. Бале муаллимаҷон. Чунон интизорем ки. Набошад, пеш аз оғози хондани китоб, ман ба шумо якчанд савол медиҳам. Шумо розӣ? Мо розӣ. Офарин. Пас саволи аввал. Хеле гӯед ки дар бораи ҳаёти паррандагон шумо чӣ маълумот доред? Муаллимаҷон, ин хеле осон аст. Марҳамат. Охир онҳо ягона ҷонварони рӯи заминанд ки парвоз мекунанд, қанотҳои боқувват доранду муддати зиёд дар ҳавоянд. Мо бо маслиҳати падарам дар назди ҳавлиамо барои онҳо лона сохтем. Дар фасли зимистон дон медиҳем, то ки аз гуруснагӣ нобуд нашаванд. Офарин доноякони ман. Акнун бо навбат номи чанд паррандаро ном баркунед. Албатта. Кани Лола. Гунҷишк, мусича, фохтак, булбул, дуруст, уқоб, зох, ака, кабутар, майна, мурғи хонагӣ. Офарин. Чунон бисёранд ки мо ҳамаи ин паррандагонро қариб ҳамарӯза мебинем. Офарин, бале, дуруст. Ман бошам. Паррандагонеро медонам ки дар дигар ҷойҳо зиндагӣ мекунанд. Ҳани марҳамат. Штурмур, ҳозир лак-лак, тути ва чайка. Боз офарин ба ҳар дуи шумоён. Ташаккур, муаллимаҷон. Акнун китоби навбатии мо мебинед? Бале. Дар бораи ҳаёти як парранда аст ки номашро ёбед номгузорӣ кардаанд. Чӣ хел аҷоиб! муаллифи китоб Гулсара Авазова тарзи зиндагӣ ва хислатҳои паррандаҳоро бо тафсил дар ин китобча нақл кардааст. Шумо низ гӯш диҳед ва ҳамроҳи бачаҳо дар бораи кадом парранда дар ин ҷо нақл карда шудааст пайдо кунед. Майлаш? Бале. хуб, мо омода ҳастем? Бале, мо Омода. Вай ба танаи дарахт часпидааст. Осон нест, вале вай ҳамин тавр хоб ҳам мекунад. Сухангӯ ва суханвар нест, аммо аз тӯтӣ камӣ надорад. ҷойи зиндагиаш танаи дарахт аст. мисли зоғу аккаву куку дар шохсоро нишаста наметавонад. мабодо вайро маъюби барҷомонда нагӯед. дар навдаи дарахт нишаста онро мустаҳкам дошта наметавонад, аммо дар танаи дарахт панҷаҳояш хуб мечаспанд. чӣ хел мечаспанд? шояд бипурсед шумо. магар панҷаҳояш ширеш доранд? ширеш надоранд, вале чанголаш тезу гирост. нохунчаҳои дирафшмонандаш пӯстлохи ҳар дарахтро мисли амбурча медоранд. барои мустаҳкамтар истодан ба думи худ низ такя мекунад. думаш гӯё пои сеюми вай аст. лозим шавад ҷаҳида ҷаҳида болову поин меравад. думаш муқаррарӣ нест. нуктезу чандир аст, яъне мисли резин хаму рост мешавад. пойҳояш кӯтоҳанд, ба замин кам мефарояд, чунки лаванд аст. азбаски дорбози моҳир аст, чолокона аз як дарахт ба дарахти дигар парида нишастанро дӯст медорад. 4 панҷа дорад, 2 то дар пеши пойҳо, 2 то дар ақиб. дар куҷо ва дар кадом паррандаи олам дидаед ин гуна пою ин гуна панҷаҳои зеборо? Муаллимаҷон, чанголаш тезу гиро мисли амбур мечаспад. бале. шояд ин уқоб бошад. Азиз гӯш кун. Мегӯяд ки думаш муқаррарӣ нест. Нуктезу чандир аст.
шояд дигар парранда бошад. шояд биёед хонданро идома диҳем. идома медиҳем. фикр мекунам ҳам ба шумо ва ҳам ба тамошобинон ҷолиб аст ки ин кадом парранда бошад. бале Бале, ҷолиб аст. кани ягон парранда ин хел забони дарозу зебо надорад. мехоҳед бидонед ки ин чӣ хел забон аст ки ба ин хел таъриф меарзад. бо забонаш ифтихор мекунад. чаро? чунки забони дигар паррандаҳо ҳатто забони одамон дар даҳон ҷой гирифта ба ҳалқ часпидааст. аммо забони вай ин хел нест. ана бинед чӣ хел аст. ана дидед забонашро. дидем. хуб давомашро мехонем. охири забонаш мисли искана аст. медонед барои чӣ? надонед? бипурсед. шумо тасаввур карда наметавонед ки забони вай чӣ қадар дароз аст. ҳатто паррандаи калонтарини дунё шутурмурғ ин хел забони дароз надорад. хуб дарозии забонашро андоза накарда ҳам медонем ки 20 сантиметр аст. забони баъзе ҳамҷинсонаш аз 15 то 17 сантиметр аст. вале забони вай расо 20 сантиметр будааст. минқораш хурд аст. 4 маротиба кӯтоҳтар аз забонаш, аммо қаиши мустаҳкаму гирост. аз субҳ то шом ба танаи дарахт нул зада онро сурох мекунад. хайрият ки соҳиби чунин минқори бебаҳост. охир чӣ мекард бе он? гӯшнаи зор парида мегашт, балки соҳиби хонаю лона ҳам намешуд. шумо дасту панҷа доред ва барои худ хона месозед. вай даст надорад, панҷаҳояш кӯтоҳанд. нул зада танаи дарахтро сурох мекунаду лона месозад. ҳар сол барои худ лонаи нав месозад. мисли лаклаку уқоб як лонаро 10-20 сол истифода намекунад. вақте лонаашро партофта меравад, онро ягон паррандаи дигар соҳиб мешавад. масалан майна, сор ё гунҷишк. муаллимаҷон, лабай вақте ки ман ба боғи бобоям рафтам, ҳамин хел овоз, яъне тез нул заданро шунида будам. лолаҷон, қариб ба ёдат омад. муаллимаҷон, лола, дар ҳақиқат падарам ба ман гуфта буданд ки кирмҳои зери пӯслохи дарахтро паррандагон хӯрда дарахтонро наҷот медиҳанд. ҳамин хел ин ҳам фикри дуруст аст азизҷон. биёед беҳтар мехонем, каме дигар мондааст ва номи паррандаро ҳатман пайдо мекунем. мехонем. ба дарахт нул задани вайро дида шахсе гуфт: бинед чӣ хел босуръат нул мезанад, гӯё нақора менавозад. рост мегӯяд. дар зери пӯсти дарахт ё дарунтари он кирм пинҳон шудааст. кирмҳо мағзи гарму нарми дарахтҳоро хӯрда онро бемор мекунанд. вай аввал гӯш мекунад, ҷои пинҳон шудаи кирмҳоро пайдо карда нул мезанад. дар як сония қариб 20 маротиба тук-тук, турр, тук-тук, турр, тук-тук. шунидед? дар як дақиқа қариб 1200 зарба мезанад. агар ягон парранда бо ҳамин суръат ба дарахти минқор бизанад, мағзи сараш атола шуда аз бинияш мерезад. минқораш албатта мешиканад, аммо бо ӯ чизе рух намедиҳад. ҳатто сардард намешавад. баръакс, мисли он ки варзиш карда бошад, худро солимтару бардамтар ҳис мекунад. донишманде ба дарахт нул заданашро дида навиштааст. вай минқорашро ба танаи дарахт рост мезанад. сарашро устувор нигоҳ медорад. аз ин сабаб азият намекашад. рост гуфтааст. ҳамин тавр вай пӯстлохи дарахтро шикаста барои худ ғизо пайдо мекунад. ин гурӯҳ ҷонварони беовозанд. пас чӣ тавр бо якдигар гуфтугӯ мекунанд? ҷавоби ин савол мушкил нест. тавассути нақора навохтан. онҳо бо ин восита бо ҳамҷинсонашон гуфтугӯ мекунанд. шумо як боракак аз дарахтони ҷангал пурсед: ин парранда дар ҳақиқат табиби ҷангал аст? ҳама бо як овоз хоҳанд гуфт: бале, шоху баргу навдаю танаи моро аз муру малах, кирму гамбусаку канат тоза мекунад. хайрият ки дар олам чунин парранда аст.
мегӯянд арчаю санавбар, шамшоду коҷу сафеддор. оё медонед ки вай дарахти сиҳатро аз бемор чӣ тавр фарқ мекунад? агар дарахт пӯстлоқ партофта бошад, онро бурида ҳезум кардан дар кор аст. вале агар дар танаи дарахт шилм дамида бошад, бемор аст. зудтар ба кор сар кардан дар кор. агар дар танаи дарахт чуқурча, дунги ё сурохе ба назар расад, пас канаю гамбуск тухм гузошта рафтаанд. баъзан аз сурохаке гарди сафед мерезад. онро ордаки дарахт меноманд, чунки он ҷо ягон ҷондор айшу ишрат дорад. мағзи дарахтро хӯрда ид мекунад. ҳар парранда ин қадар чиз бидонад, хеле доною зирак аст. вай табиби ҳақиқист. табиби ягон гиёҳак не, бутта не, якду дарахт не, табиби тамоми ҷангал, ҷангалистон. акнун дурусттар зеҳн монед. чӣ паррандаи кӯлоҳсурхаки нозанин аст? эзорчаи сурхаку ҷомачаи мушкинашро бубинед. кӣ чунин ҷома дорад? вайро шинохтед? дарёфтед ки вай чист? бале, эзорсурхак. аз вай ибрат бигиред, мисли эзорсурхаки ҷангалӣ, хоксору фурӯтан бошед. бачаҳо, лабай муаллимаҷон. дидед кадом парранда будааст? бале муаллимаҷон. Хоб. охир мо эзорсурхакро дар боғу ҷангалҳо дидем. бале. хеле чобуқу чақон ва зебоянд. дар ҳақиқат китоби аҷиб будааст. ба шумо писанд омад? бале. бачаҳо, биёед акнун каме ба саволу ҷавоб мегузарем. анакнун шумо ба ман гӯед, кадом хислатҳои эзорсурхак дар ёди шумо монд? эзорсурхак дар навдаи дарахтон нишаста наметавонаду бо пойҳои сахташ дар танаи дарахтон часпида меистад. дуруст. эзорсурхак бо минқори сахташ ба дарахтон тез нул зада дар дарахтон лона месозаду ва ҳамчунин кирм ва шилми дарахтони беморро мехӯрад. дуруст гуфтед бачаҳо. пас эзорсурхакро чӣ меноманд? эзорсурхакро табиби ҷангал меноманд. офарин лолаҷон. чӣ тавре ки дар китоб омадааст, табиби ягон гиёҳ не, бутта не, якду дарахт не, табиби тамоми ҷангал, ҷангалистон. офарин азизҷон. ман мебинам ки китоб ба шумо хеле писанд омад. бале. ва боварӣ дорам ки ба тамошобинони азизи мо низ ин китоб хеле писанд шуд. акнун ёдрас мешавем ки ҳар яки мо бояд табиат, олами аҷоиби набототу ҳайвонотро ҳифз кунем. бале, дуруст. мебинам ки вақти хайру хуш ҳам расид. бале. хуб, дӯстуякони ширини мо, барномаи имрӯзаи мо ба анҷом расид. хайр, то барномаҳои оянда. хайр.